салом. Хабарҳои радиои Озодиро аз рӯзи ҷумъа 21 август ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. ҷамоатҳои Чоркӯҳ ва Самарқандак санадеро имзо карданд, ки бар асоси он сокинони рӯстаҳои марзии Тоҷикистону Қирғизистон бидуни мамонияти марзбонҳо ба сарбандҳои оби якдигар дастрасӣ пайдо мекунанд. бар тибқи созише ки барои нахустин бор ба таври хаттӣ миёни ҷамоатҳои марзии ноҳияҳои Исфараву Ботканд ҳосил шудааст, сокинони ҳарду тараф метавонанд дар сурати зарурӣ аз марзи ҳамдигар гузашта обро истифода кунанд. ин созиш дар ҳафтаи ҷорӣ ҳосил шудааст ва умедвориҳоеро дар ҳарду тарафи марз дар робита бо такрор нашудани моҷароҳои марзӣ дар масъалаи дастрасӣ ба об ба миён меорад. ҳанӯз оғози моҳи ҷорӣ дар ҳамин нуқтаи марзии байни деҳоти Сомониёни Тоҷикистон ва Кӯктоши Қирғизистон моҷарое бархост, ки бо сангандозиву маҷрӯҳшавии 10 нафар анҷом ёфт. Танҳо баъди музокироти ҳайатҳои ҳукуматии ҳарду ҷониб дар давоми 3 рӯз ба гузаштҳое роҳ дода шуд. мушкили аломатгузории марзи Тоҷикистону Қирғизистон боиси ҳар сари чанд бархостани даъвоҳои миёни сокинони манотиқи марзӣ мешавад. размоиши 4-рӯзаи ҷузвутомҳои вазоратхонаҳои қудратии кишвар дар вилояти Суғд анҷом шуд. ин размоишҳо, ки дар чаҳорчӯби барномаи зидди террор баргузор шуданд, дар канори шаҳри Хуҷанд дар размоишгоҳи Чоррухдаррон ҷараён гирифт. вазири дифои Тоҷикистон Шералӣ Мирзо дар фарҷоми размоишҳо шоми дирӯз ва омодагии ин нирӯҳо баҳои баланд дод. дар баробари воҳидҳои низомии ҳама сохторҳои қудратии Тоҷикистон дар ин машқҳо раҳбарони ҳукумат ва мақомоти қудратии ҳамаи 18 шаҳру ноҳияҳои Суғд ба ҳайси нозир иштирок карданд. мақомот мегӯянд, бо назардошти таҳдиди амниятӣ аз гурӯҳҳои ҷангии мустақар дар марзҳои шимолии Афғонистон, нирӯҳои Тоҷикистон ҳам дар манотиқи кишвар бояд омодаи муқовимат бо таҳдидҳои эҳтимолӣ бошанд. рӯзи 20 август дар Қазоқистон қурби пули миллӣ якбора поён шуд ва то 30% арзиши худро аз даст дод. ба гуфтаи мутахассисон, ин натиҷаи сиёсати нави молии Қазоқистон аст, ки қурби пули миллиро озод нигоҳ дорад. тасмим дар бораи қурби озоди танга дар ҳоле қабул шуд, ки қимати нафти хом, ашёи асосии содиротии Қазоқистон ҳам ҳамоно коҳиш меёбад. субҳи панҷшанбе $1 баробар бо 188 танга буд ва дар давоми рӯз чанд соат баъди ин то 255 танга гарон шуд. президент Нурсултон Назарбоев гуфт, ки буҷаи кишвар бояд бо назардошти 80 то $40 қимат доштани 1 баррел нафт таҳия шавад. ин таҳаввулот дар бозори Тоҷикистон ҳам эҳсос хоҳад шуд, мегӯянд коршиносон, ҳарчанд то ҳол мақомот ва бонки миллии ин кишвар дар ин замина изҳори назар накарданд. духтари навраси тоҷик ба намояндагӣ аз Тоҷикистон дар миёни рассомони 75 кишвари ҷаҳон ба даври ниҳоии озмуни ҷаҳонии мошини орзуҳо роҳ ёфтааст. ин озмун ҳамасола аз ҷониби ширкати маъруфи Toyota ташкил мешавад ва ширкат мехоҳад бо ин роҳ насли мошинҳои ояндаро аз нигоҳи кӯдакон тасвир кунад. ташаббускорон мутмаинанд, ки ҳама гуна идеяҳои бузург аз орзуҳои хурди кӯдакона пайдо мешаванд. муаттар Ваҳобоваи 13 сола ҳам мошини орзуҳои худро ба озмун фиристод ва ҳоло умедвор аст, ки дар ин сабқат пирӯз шавад. اونجا و رمز بود. رمز انی هم انی مو این تاجیکستان هم انی یپونیا بود. انی مو این مسجد بود. انی و یا یپونیت بود который وای اونجا با دستپیخ قپیدشتگی استادگی بود. тасвири муаттара, ки шогирди мактаби рассомии Миино аст, чархи айём ном дорад ва муаллифи наврас мегӯяд, ин киштии ӯ тамошобинонро ба сайри асрҳои гузашта ва оянда мебарад. вале тарроҳе дар Кӯлоб бо як эҷодкориаш аз ҳоло саҳми худро дар бақои умри як дарахти қадимае гузоштааст. чаноре, ки бовар меравад 200 сол умр дидааст, дар маркази шаҳр ҷойгир буда, наздик буд дар чаҳорчӯби бунёди як меҳмонхонаи 5 ситорадор решакан шавад. рустам, тарроҳе аз Хуҷанд, ки дар сохтмони ин меҳмонхона кор мекунад, мегӯяд ороишоти гаҷкории ӯ, ки бақои умр номгузорӣ шудааст, ҳам роҳати чашми раҳгузарон ва ҳам баҳонае барои бахшидани умри дубора ба ин дарахт мебошад. тарроҳ гуфт, ин гаҷкорӣ ҷойҳои хушкидаву камҳусни дарахти қадимаро мепӯшонад. агар фурсати дидани ин дарахти пирро дар кӯчаи Исмоили Сомонии шаҳри Кӯлоб надошта бошед,
سری بزنید به سایت اینترنتی رادیوی آزادی که شکل کامل ویدیویی این مطلب رو پیشنهاد میکند. همچنین برای دریافت اخبار و ویدیوی بیشتر به صحیفه های رادیوی آزادی در شبکه های اجتماعی فیسبوک و توییتر و تلفن موبیل خود مراجعت کنید.